идомаи мантиқии мубориза бо гардиши маводи мухаддир барои ба пуррагӣ аз муомилот мондани он ин чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашадор мебошад. ҳафтаи гузашта ҳамин гуна чорабиниро гузаронида милитсияи суғд наздик 290 килограмм воситаи нашадори аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодирашударо сӯзонид. рӯзи 16 октябр кормандони махмумоти корҳои дохилии вилояти суғд бо иштироки комиссияи махсус оид ба нобуд кардани воситаҳои нашадор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳое ки аз муомилоти ғайриқонунӣ гирифта шуданд, чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаҳои нашадор доир намуданд. дар маҷмӯъ 288 кило 319 грамму 948 миллиграмм намудҳои гуногуни мухаддарот дар асоси иҷроварақҳои судӣ барои сӯзонидан пешниҳод ва бо роҳи оташ задан дар оташдони раёсати агентии назорати маводи нашавар дар вилояти суғд дар ҳарорати гармӣ 1300-1500 дараҷа маҳв карда шуданд. чорабинӣ бо иштироки намояндагони воситаҳои ахбори омма ва назорати мақомотҳои прокуратураю суд ва дигар сохторҳои марбута баргузор гашт. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиби ба ҳисобгирӣ, нигоҳдорӣ, мусодира ва нобуд кардани воситаҳои нашадор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳое ки аз гарчи ғайриқонунӣ гирифта шуданд, ҳамасола воситаи нашадоре ки дар натиҷаи гузарондани чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ гирифта шуданд, нобуд карда мешавад. имрӯз дар ҳайати комиссияи махсус барои нобуд кардан аз рӯи 97 адад парвандаи ҷиноятӣ ва 13 адад намудҳои аз оғози парвандаи ҷиноятӣ рад карда шуда ки наздик ба 300 килограмм воситаи нашадор аз гарчи ғайриқонунӣ гирифта шудааст, бо роҳи сӯзонидан нобуд карда мешавад. мақсад аз гузарондани чунин чорабиниҳо ин пеш аз ҳама ҳифзи саломатии аҳолӣ ва пешгирӣ аз гарчи ғайриқонунӣ воситаи нашадор мебошад. аз рӯи 97 парвандаҳои ҷиноятӣ ва 13 маводҳои аз оғози парвандаи ҷиноятӣ рад шуда 10 килою 103 грамму 1 миллиграмм героин, 86 килою 477 грамму 3 миллиграмм афюн, 170 килограмму 606 грамму 0,76 миллиграмм ҳашиш, 20 килою 984 грамму 6 миллиграмм бангдонаи хушк, 132 грамму 2 миллиграмм майдаи кукнор, 48 бех ниҳоли бангдона, 57 бех ниҳоли кукнор, 2 грамму 8 миллиграмм моддаи психотерапии метамфетамин, 14 грамму 5 миллиграмм дорувории фенобарбитал аз ҷониби комиссияи махсуси вазорати корҳои дохилӣ ки дар он намояндагони мақомоти прокуратура ва судӣ низ шомил мебошанд, несту нобуд карда шуданд. мухаддароти сӯзонидашуда натиҷаи фаъолияти милитсияи суғд аст ки дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира шудааст. чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашадор идомаи мантиқии мубориза бо гардиши маводи мухаддир буда барои ба пуррагӣ аз муомилот мондани воситаи нашадор мусоидат менамояд.